ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони шабакаҳои интернетӣ. Айни ҳол ман дар бозори Корвон, тарафи Пажарка, панҷум дарвоза, қатори ростакӣ, дар дуконе ки аз тарафи соҳибкор бастаночкаву шилобкҳои занона ба фурӯш гузошта шудааст, қарор дорам ва хостам навореро пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. шумо дӯстон наворро тамошо карда лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва дар охири навор фикру андешаҳои худатонро тариқи комментарие нависонед ва ман бошам ҳамаи комментариҳои шуморо хонда ҷавобашро мегардонам. дастгирии шумо ин пешравии кори мо мебошад. дар вақти ба навор гирифтан суҳбати озоде доштем ба фурӯшандаи ин дукон Фирдавс Қурбонов, ки ӯ тавонист як чанд намуди сифату нархи ин бастаночкаву шилобкаҳоро ба мо гуфта диҳад. касоне ки аз ин намуди бастаночкаву шилобкаҳо хоҳиши харидорӣ карданро доранд, марҳамат ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароянд. доставка бошад аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст. нархоша гавзан июни чандиам? Ю 90-ам, инеш 70, иш 120. размерои чандам ё? Ай размерои 36 то 40 дорем размер. Ина ёш 90 сумай. Иш барои иш 90, иш 80, иш паста, иш баланда. Ё ба Туркиян духтагиян мақсад. Ё духтагиян. Ҳама слеч ҳаста. Ина ё дорам бо не узбекиё дорам. Не узбекиё 110, 90, 80 суми хишона. Не узбекан. Бо ина ёш Туркиян. Наёш бо Туркиян. Тапочкои нағзан, шилобкои хуб. Тупакдор. О, наё тупакдорам мақсад нағзан, да, качествои худро. Почтношон пастакай. Ҳама 4 расветка дорам. Бай хеле бо ҳам тупакдора пешҳуиша дорам. Ё 120 сум. 90 сум мешава. Бо ин ҷа дорам, инҷа олами шилобка, тапочко ҳаста. Олами шилобка. Ин сафедош чанд сум? Ин сафедо 80 сум. Инаиш 90 сум, у пештараш 80, ёш наомаде туркан. Баъд бо дорем ина туркӣ бо оригиналои баландша дорем, ношан масачка мулоим удобни нағз кардагиян, ёш 120 сум. Ёш скидка мешава, арзон карда метем. Баъд дорем бо ина ҷа бо ин шилобкои кавнук дорем, почнадорои туркӣ. Почнадорои туркӣ дорем. 160 сум. Скидка мешава. Бача пеш бигирем. Ин байншон бақлашка. Байншон чӣ кадаге? Прозрачный. Нағз, да? Ё нағзан. Фирмашонам нағзан. Байҷа дорем мақсад макасини туркӣ дорем. Макасини туркӣ дорем инеҷа. Инҷа макасини туркӣ дорем. Ё макасини туркӣ. Ҳамаи светаш ҳаста. Доставка бесплатна. Боҷа дорем мақсад инеҷа бастаночкои нағз дорем. Ина борои туркӣ тоза. Ина борои туркӣ тоза дорем. Ё борои туркӣ набо. Иҷа тасмошон бофтагия. Заводское. Нағза, качествои хуб дорам. Мо аз иношон дорам. Ҳаёшон дорем. Як почнош баланд, Як почнош баланд. Ё 170 сум. Инаҷа бо дорем як глидгаш ҳамин заказ шидаги буд, иглшам нағза. Мобайншон мақсад чия? Тигр айда чизошон. Пустой тигр. Бо дорем неҷа бо дорем мақсад аз инош дорем ан фирмо пастако дорем ион кожа нағзан качествошон. Фурӯшон 140 сум. Аптовиш 120 сум. Ҳама светаш расветкош ҳамаш ҳаста. Мақсад ина светош ҳама галаша дорем ина светош. Ай модело бо бастаночкои чиша дорам. Ами бора каблудоро пешмаҳкам лабутани оригинали кадом шайҷа? Ина ёш аму пастша и баландша. И платформаша и каблукша. Мақсад нағза, да? Мақсад чизои хуб дорам. Инҷа бо туфлиёи фирмини туфлиё дорам. Туркия тоза дорам. Туркан, ҳамашон бори туркай, нағз. Ё ҳамашон тобистона, нами қатора? А инош тобистона, туфлиё дорам барои боронгарӣ дорам. Бо инаҷа бастаночко ҳаста тобистона. Мо ҳаста шилобко, тапочко барои модарони азиз. Мақсад бо ҳаста барои келинчо. Барои модарони азиз айна ю дорем.
аз ино дорем мақсад нағз дорем модаронда барои модарон дорем нағз дорем ё чанд пули бидем наки иш 80 сум иш 70 сум бо ҳаста ина ё нархи донашан агар кадоме ки бозор бия бо муомила дора муомила дора иншаалло муомила дора кадомеш ки бисёр бигира барои фурӯш бо дорем дорем беҳтариноша дорем бо инаи туркӣ дорам мақсад барои гулдухтарони зебо мақсад бо ҳаста барои яҳо мепӯшад ё 150 сомона и туркам скидка мешава бозор биям скидка мекунем ина ино дорем мақсад ҳамеру ҳама ҳозирапӯшам борои нағзам борои хуби хуб дорем бо дорем шлокои нағз дорем ина туркиё дорем бо ё туркам ина ё туркам ина туркиям ина фирмашонам бинед бори турк ина бори турк борои турки сума симия и фирмашон нағза бо инаи аксусо дорем туркои тоза дорем ина турко дорем борои нағзё бад сӯза тиграйда мақсад нағза качествои хуб дорам оҷа бисёр олами шуда бо ина ё дорем мақсад нағза ина барои гулдухтарони зебо барои арӯсакон барои духтароне ки ба шавҳар медиҳанд аз ино бисёр мебаранд фирмашонам нағз фигурашон бениҳоят хубай зардӯзӣ кардагиам болош зарҳали макасине тангенчои оригинал дорам балеткои оригинал ё пастакан ё паста фирмини обуфанно бори туркан бифирист се расветка дорад кожа дорад красный дорад замч дорад мана се расветка дорад нағза ё оригиналои тоза 160 сомон фурӯшад чӣ размере ки дар кора айҷа агар яке вай кунам ёфт мешавад размери баланд чанд размер хеле турки то чилаи калонош да чилак пуш мешавад 42 чилак пуш айна ё дорам бо турки тоза малияна турка ям фирмини обуфам